Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссий. Биё, дугонҷон, шин. Наз омдими? Ҳа, наз. Чо кадаштиги будӣ, хала нарасондаме? Не, ман ҷува семечки Супер харидаштиги будам. Семечки Супер ҳозир в честь футбол шудоску, чемпионати Европы акция гузарондааст ва хел купон мебурод. Набин, дина ман манин формая бурдам, дина сони ман фирмани футболка бурдам, сони ҳамин раз ман кепка бурдам. Шавҳарам ҳақиқат семечка мехӯрӣ, семечка мехӯрӣ, анакун семечка хӯрӣ ба фоида. Ана. Наз. Я, ту чӣ кард? Чун ту зиқ? Паринам ҳайку. Ҳа. Фаҳмам, бо дига духтар ки мегаштааст. Ба ғайр аз ту бо мегаштасим, бо дига кас ки? Ҳа. Вай, намурам, дугонҷон, зиқ нашав. Ҳамин мардако ҳайку бутун намешудаги одам. Ҳамин якса наз дидиме, ҳамина то охира наз бин. Не, ваҳо алла чанд каса наз дида нашдакор. Ман ҳайрон мешавам хе бачаҳова. Ҳаба ту зиқ нашав, дугон. Кадомиш изменять кард, Анварми, Қосимми? Анвар де, ну Анвар аз сар маълум буд, ҳамхе мекардигиш. Ман медонистам, як рӯз набрӯз ҳамхе мешудиш. Хай, ҳечи, зиқ нашав, Қосим ҳайку. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.